субҳи имрӯз шурӯъ аз соати 6 интихоботи маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, маҷлисҳои маҳаллӣ, вакилони халқ ва ҷамоатҳои шаҳраку деҳот дар шаҳри Ҳисор расман оғоз гардид. Дар тамоми участкаҳои интихоботии шаҳр овоздиҳӣ бо риояи қонунгузории кишвар ва стандартҳои байналмилалӣ ҷараён дорад. аввалин интихобкунандагон ба нуқтаҳои овоздиҳӣ ҳозир шуда, бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва дарки масъулияти шаҳрвандӣ ба номзадҳои арзандаи худ овоз дода истоданд. ин маъракаи муҳими сиёсӣ дар фазои сулҳу субот ва оромии сартосарии кишвар баргузор гардида истодааст. маҳз ҳамин шароит имкон дод, ки шаҳрвандон озодона дар раванди интихобот иштирок намуда, бо иродаи худ интихоби сиёсияшонро анҷом диҳанд ва барои рушду пешрафти ояндаи кишвар саҳмгузорӣ намоянд. субҳи имрӯз соати 6:00 интихобот оғоз гардид. Дар участкаи интихоботии рақами 9 2041 нафар овоздиҳанда аст, ки аз инҳо 1008 нафарашон занҳо мебошад. Дар баробари ин бори аввал овоздодагӣ 77 нафар ҳастанд. мо ҳайати комиссияи участкавии интихоботии рақами 9 ин маъракаи муҳими сиёсиро дар сатҳи баланд мегузаронем. дар ҳавзаи якмандатии интихоботии Ҳисор рақами 7 153378 нафар интихобкунанда ба қайд гирифта шуданд, ки аз ин шумора 73633 нафарашонро занҳо ташкил медиҳанд. дар шаҳр 9627 нафар бори аввал аст, ки овоз медиҳанд. боиси хушнудӣ аст, ки бори аввал дар чунин чорабинии сиёсӣ иштирок менамоям. мо ҷавонон хушнуд аз он ҳастем, ки зери дастгирии пешвои муаззами миллат Эмомалии Раҳмон дар фазои сулҳу суботи кишвар илм омӯхта ва дар ҷойҳои ҷамъиятӣ метавонем, ки ҳамчун як шаҳрванд кору фаъолият намоем. тибқи иттилоъ, ҳоло дар 90 участкаи интихоботии ҳудудии ҳавзаи якмандатии интихоботии Ҳисор рақами 7 ҷараёни овоздиҳӣ ба таври дурусту шаффоф ба роҳ монда шудааст. ҷиҳати таъмини амнияти шаҳрвандон ва дар раванди тинҷиву осоиштагӣ баргузор намудани ин маъракаи сиёсӣ дар ҳамаи участкаҳои интихоботӣ кормандони сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ низ ҳузур доранд.